ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода ва Савсанд Ғайюрзода. имрӯз дар барнома шаҳри Душанбе мизбони бонуфузтарин мусобиқаи байналмилалии варзишӣ Гранд-слам Душанбе 2024 рӯзҳои 3-5 май ташрифи ҷудочиёни маъруф аз 5 қитъаи олам ба Тоҷикистон. вазъи ҳассосу печидаи ҷаҳони муосир ва роҳҳои ҳифзу таҳкими амнiyatu субот дар ин раванд. Оромӣ асоси зиндагии шоиста ва пешравии музаффариятҳост. танзим баракати зиндагист, вале чаро талаботу меъёри қонунгузорӣ дар баргузории маъракаҳо ба таври зарурӣ риоя намегардад? таҳлили вазъ аз нигоҳи коршиносон. ҷабҳаи бузурги созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат. ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои ободонӣ вусъат меёбанд. роҳҳо пайвангари қалбҳост. вусъати сохтумонӣ дар роҳи Дарвоз, Хоруқ, Рӯғоб, Қулма, Қароқурум. истифодаи самароноки замин омили асосии фаровонии маҳсулот, рӯёнидани дусе ҳосил, кафолат, риояи қоидаҳои агротехникӣ ва тухмии босифат. шарҳи ин ва дигар мавзӯъҳои мубрами рӯз дар нашри муфассали ахбор. шурӯъ аз 3 май дар ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалии Гранд-слам Душанбе 2024 оғоз мегардад, ки давоми 3 рӯз идома меёбад. аллакай беҳтарин ҷудочиёни ҷаҳон аз 5 қитъаи олам барои иштирок дар ин мусобиқаи бонуфузи ҷаҳонӣ ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд. Наврӯзшоҳи Азизулло мавзӯъро пайгирӣ кардааст. дар макони асосии баргузории мусобиқаи Гранд-слам Душанбе 2024 корҳои омодагӣ аллакай пурра анҷом ёфтааст ва дар ана ҳамин ҷой намояндагони давлатҳо аз 5 қитъаи олам байни ҳам рақобат мекунанд. мусобиқаи Гранд-слам Душанбе 2024 қабл аз баргузории бозиҳои олимпии Париж аз калонтарин мусобиқаҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар мусобиқаи байналмилалии сайри ҷаҳонии ҷудо Гранд-слам Душанбе 2024 тибқи нақша ва маълумоти пешакӣ варзишгарон аз 72 давлати дунё иштирок мекунанд. бо шарофати истиқлоли давлатӣ, татбиқи сиёсати варзишпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва фароҳамсозии шароит аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст, ки пойтахти мамлакат имрӯз бо нуфузтарин чорабиниҳои ҷаҳонро мизбонӣ ва дар варзиши ҷаҳон Тоҷикистон саҳифаи хотирмони навро боз мекунад. имрӯз дар Гранд-слами Душанбе зиёда аз 72 давлати ҷаҳон иштирок мекунад. нисбат ба гран-при ки порсол гузашт қариб 42 давлати ҷаҳон буд. имрӯз 30 давлати ҷаҳон зиёд иштирок мекунад. аллакай беҳтарин ҷудочиёни ҷаҳон ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд ва давоми 3 рӯз мувофиқ ба вазнҳо дар мусобиқа иштирок мекунанд. дар чорабинӣ тақрибан 400 варзишгар аз 5 қитъаи олам байни ҳам рақобат мекунанд. ҳоло чеҳраҳои рақами яки ҷудои ҷаҳон дар шаҳри Душанбе қарор доранд ва шиори миллии тоҷикон ба пешро бо ифтихору фараҳ ирод мекунанд. Таҷикистон ба пеш! Таҷикистон ба пеш! бори аввал ба Тоҷикистон омадам. аз ин истиқбол хеле хушҳол шудам. ин ҷо бароям ҷои нав аст, фарҳанги нав аст. ҳар як варзишгар пеш аз ба мусобиқа омадан омодагӣ мебинад. ман ҳам ҳамчунон. ширкат дар Гранд-слами Душанбе ин марҳилаи омодагӣ ба бозиҳои олимпии Париж аст. Теймур Раҳимов бисёр рақиби хуб аст. фикр мекунам, ки барои медали тиллои бозиҳои олимпӣ ба панҷгонаи довталабҳо шумул мегардад. ман ба Тоҷикистон омадам то ҷудокорони тоҷикро бубинам. айни замон ман бо Самон Маҳмадбеков ва Беҳрӯзи Хоҷазода, ки дар Гранд-слами Дюссельдорф бо рақобат кардам, ошноям. варзишгарони тоҷик бисёр қавиянд. ман рӯзи шанбе ин ҷо семинар доир мекунам. мехоҳам ба кӯдакону наврасони тоҷик дарси хуб дода техникаи худро омӯзонам. дастаи ҷудочиёни тоҷик то баргузории мусобиқа дар 2 давлати дигар ва дар шаҳри Душанбе омодагӣ дидаанд ва бо эҳсоси баланди хештаншиносӣ барои баланд бардоштани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, гирифтани медал ва ба даст овардани имтиёзҳо дар феҳристи ҷаҳонӣ ва олимпӣ талош мекунанд.
مبلغ عمومی مسابقه 154,000 یورو را تشکیل می‌دهد. مسابقه از روی 7 وزن بین زنان و 7 وزن بین مردان دایر می‌گردد. غالبان جای یکم مدال طلا با 5,000 یورو، غالبان جای دوم مدال نقره با 3,000 یورو و غالبان جای سوم مدال برنجی با 1,500 یورو سرفراز گردانیده می‌شوند. دسته منتخب جودوچیان تاجیک در مسابقه تاسکلاه بزرگ گراند اسلام دوشنبه 2024 موافق وزن‌ها اشتراک می‌کنند. تیم منتخب جمهوری تاجیکستان در هیئت 38 ورزشگر یعنی 28 مرد و 10 بانو اشتراک میکنند که ما باوری داریم که در این گراند اسلام دوشنبه در این سریز از 3 تا 5 چисло ورزشگران ما نتیجه خوب به دست میآورند. این گراند اسلامی که در تاجیکستان میگذرد این گراند اسلام یکی از مسابقه با نفوذترین پیش از چمپیونات جهان و بازی المپیک می باشد که برای ورزشگرانی که در این مسابقه گراند اسلام برآمد میکنند خودهای المپیک میتید. تطبیق سیاست بابرور رهبر دولت، عملشوی نقشه‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و فراهم شدن شرایط مطابق با طلبات زمان معاصر امکان فراهم آورد که شهر دوشنبه چهره‌های موفق جودوی جهان را در قلب تاجیکستان به هم آورد و پایتخت مملکت با نفوذترین چهاربینی ورزشی جهان را میزبانی کند. تاجیکستان یکی از کشورهای افسانوی با مردمی با فرهنگ و عنعنه‌های عجیب میباشد. من غذاهای ملی، عنعنه و مهمان‌نوازی مردم را دوست می‌دارم. مسابقه گراند اسلام دوشنبه 2024 توجه تمام واسطه‌های اخباری عمر را از تمام جهان جلب کرد. این فرهنگ و عنعنه نیک را با مردم عجیب این منطقه و البته با تمام جهان نشان می‌دهد. بار اول در تاریخ گراند پری با یک مسابقه گراند اسلام تبدیل داده شد. این کاری دشوار است که فدراسیون جودو انجام داده است. جودو با تمام دسته خود در تاجیکستان است. این معنای آن را دارد که ستاره‌های بزرگ جودو به اینجا آمدند و یکی از آنها این تدی رینر می باشد. تاجیکستان شما بهترین آدمان جهان را به اینجا آورد. آدمان خیلی عاقل و با استعداد از هر کشور. از این رو این مسابقه گراند اسلام البته یک مسابقه انتخابی المپی است. مسابقه گراند اسلام دوشنبه 2024 را در 190 کشور جهان تلویزیون ها نمایش می‌دهند. تمام مردم جهان خواهند دانست که در تاجیکستان یک مسابقه با نفوذ ورزشی دایر می شود. همه این از شاهد اساسی استقلال دولتی، تنجی و آرامی سرتاسری و بلند شدن آبروی تاجیکستان در عرصه بین المللی شهادت می‌دهد. Hey, my name is Lubiana Biovasana and I'm from Team Austria. салом, ман Либия ном дорам ва аз тими Австрия мебошам. Ман фикр мекунам ки мамлакати шумо хеле зебо ва мардумонаш хеле меҳрубонанд ва ҳар кас ба мо кӯмак мекунад. Ман ҳар рӯз ба толори варзишӣ меравам ва таҷҳизоти он пурра аст. Хизматрасонӣ дар меҳмонхона ба дараҷаи баланд мебошад. Порсол дар мусобиқаи байналмилалӣ соҳиби медали тилло гардидам. Ман фикр мекунам ки духтарони тоҷик дар ҷудо фаъолияти бениҳоят зиёд мекунанд ва вақти худро сарфакорона баҳри варзиш می‌گذرانند. مسابقه بین المللی سیر جهانی جودو گراند اسلام دوشنبه 2024 بار اول در تاریخ تاجیکستان دایر می شود و آن 3 روز از 3 تا 5 می ادامه می کند. در مسابقه اشتراک فعال ورزشگران تاجیک به نقشه گرفته شده است و در دایره سیر جهانی این نمودی ورزش بهترین های جودوی جهان از بین تقریبا 400 نفر در پایتخت تاجیکستان معین می شوند. نوروزشاه عزیزالله، محمد سعید کمال، بهادر حسن‌زاده، دوشنبه اخبار. وضع امروز جهان پیشگویی نشونده ارزیابی شده. گوناگون اندیشه‌ها در مسائل ژئوپلیتیکی و دیگرگونشوی مناسبت‌ها بین دولت‌های جهان است. در چنین حالت حساس نگاه داشتن آرامی و ثبات برای تمام کشورهای روی عالم از وظیفه‌های اولین درجه به حساب می‌رود. ادامه موضوع در گزارش منوچهر علیزاده. вазъияти ҳасосу пуртазоди ҷаҳон бо набзи зуд-зуд тағйирёбандаи худ ба равандҳои гуногуни давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла оромиву иқтисодиёт, тиҷорат, роҳу нақлиёт ва самтҳои дигари муҳиму мубрам таъсири манфии худро мерасонад. таҳлили равандҳои сиёсию геополитикии ҷаҳонӣ ва минтақавӣ рафта истода нишон медиҳад ки солҳои охир ҳамин равандҳои рафта истодаи ҷаҳониву минтақавӣ хусусияти зиддиятнокро касб намуданд ва ин то андозае ба бесуботии равандҳои ҷаҳонӣ ва минтақавӣ оварда истодааст. маҳз дар ҳамин шароити ҳассосу
зиддиятноки равандҳои сиёсию геополитикии ҷаҳонӣ нигоҳ доштани суботи дар сиёсӣ дар ҷомеа бениҳоят муҳим аст. Масъалаи нигоҳ доштани суботи сиёсӣ маҳз дарки бевоситаи риояи қоидаҳои бозиҳои сиёсӣ субъектҳои сиёсӣ аст. ҷараёни сиёсати муваффақи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар самти сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ негбину ояндасоз аст, равандҳои муҳими давлату давлатдории моро ки заруртарини он суботи сиёсӣ аст, устувор нигаҳ дошта, имрӯз мо мардуми Тоҷикистон зиндагии осуда ва ори аз ноамнию мушкилиҳои мураккаби сиёсиро дороем ки баръакси ҳолати мазкур дар як қатор давлатҳои дунё дида мешавад. Агар мо Авросиёро ба назар гирем, мо мебинем ки дар инҷа ҳам бениҳоят равандҳои зиёди геосиёсӣ сурат гирифта истоданд ва дар баъзе кишварҳо ҳатто вазъияти иқтисодӣ муташанниж мегардад, вазъияти сиёсии ҳарбӣ яъне ки муташанниж гашта истодааст дар минтақаи Авросиё. Аммо дар айни замон мо як падидаи дигаре ҳам мушоҳида мекунем ки дар Осиёи марказӣ, хусусан дар ҷумҳурии Тоҷикистон вазъи сиёсӣ хеле мӯътадил аст, сулҳу субот таъмин карда мешавад ва албатта ин натиҷаи хизматҳои шабонарӯзии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд ки як сиёсати муваффақи ҳам дохилӣ ва сиёсати хориҷиро ба роҳ андохта буданд. маҳз оромию субот ва устувории равандҳои дигари ҳаётан муҳими давлати мост ки таи солҳои охир чорабиниҳои сатҳи байналмилалии сиёсӣ, фарҳангӣ, варзишӣ, иқтисодӣ ва марбут ба самтҳои дигар дар Тоҷикистон дар сатҳи олӣ баргузор мегарданд ки ин раванд имкониятҳои кишвари моро дар самтҳои мухталиф беҳтару хубтар гардонида ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ҷаҳон ҳарчи бештар ҳамчун мамлакати ташаббускор, амн ва ояндадор муаррифӣ мекунад. Дар натиҷаи амалӣ шудани принсипҳои сиёсати бисёрқутба мо тавонистем бо кишварҳои зиёди дунё як робитаи хеле хуби ҳамкориро ба роҳ монем, ҳам дар самти сиёсат, самти иқтисод ва дигар самтҳо, ва ин имконият дод ки Тоҷикистон имрӯз ба як макони хеле муҳим ва калидӣ дар низоми муносибатҳои байналмилалӣ мубаддал гардад. коршиносони масоили сиёсӣ вазъи геополитикии ҷаҳонро ҳассосу мураккаб арзёбӣ мекунанд. Ба ақидаи мутахассисон ин равандҳо ҳеҷ як давлати дунёро дар канор гузошта наметавонад бетаъсир. Аз ин хотир якояки мову шумо бояд аз ҳарвақта дида бештар ҳушёру зирак бошем ва қабл аз ҳама дар самти муҳаббати самимона ва хизмати содиқона ба ватан. ба алтоби сиёсати пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо имрӯз зиндагии орому осуда дорем ва барои он ки аз ин оромию осудагӣ отил набошем, бояд самимона ҳамдилу дастгири сиёсати давлат ва арзишҳои миллии меҳани хеш бошем. Манучер Ализода, Меҳрӯзи ҷумъа, Ахбор. дар семоҳаи якуми соли 2024 дар маҷмӯъ 24847 маъракаҳои аросиву домодӣ ва азодорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуда хароҷоти умумии онҳо 116 миллион сомониро ташкил додааст. таҳлили вазъи соҳа дар гузориши Дилшод Ҳакимзода манзуратон мегардад. 17 сол мешавад ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди амал қарор дорад. Аммо тибқи таҳлили вазъи соҳа омори қонуншиканиҳо рӯ ба афзоиш аст. Масалан, агар соли 2007 дар ҷумҳурии Тоҷикистон 91 қонуншиканӣ ба қайд гирифта шуда бошад, ин рақам дар соли 2010 157, соли 2015 562, соли 2020 609, соли 2021 681, дар соли 2022 770, соли 2023 826 ва дар семоҳаи якуми соли 2024 257 қонуншиканӣ ба қайд гирифта шудааст. чаро шумораи қонуншиканиҳо зиёд мегардад? оё ҳанӯз ҳам соҳибони ҷашну маъракаҳо ба ҳадафу мақсади қабули қонун фаҳму дарк надоранд? мутахассисони соҳа сабабҳои афзоиши омори қонуншиканиҳоро якчанд боис медонанд. бештар қонуншиканиҳо дар моддаи 10 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки оид ба баргузории тӯи домодӣ арӯсӣ ҳаст.
متاسفانه در بعض منطقه های کشور معرکه چویگشتک به نظر می رسد که پیش راه این معرکه را گرفتن بسیار به مورد هست. عامل های اساسی قانونشکنی این خودپرستی است و خودنمایشدهی است. بعضی از شهروندان میخواهند ثروت خود را برای دیگران نشان دهند، به همین خاطر دست به خرافات پرستی میزنند. معرکه های بزرگ و دسترخوان هایی که اصلا نالازم هست در خانه ها، در همون جاهایی که معرکه برگزار میکنند برپا میکنند، متاسفانه به قانونشکنی دست میزنند. سبب اساسی قانونشکنی در یعنی که جنبه عملی شوی قانون جمهوری اسلامی درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم این خودپرستی، ریاکاری، خودنمایشدهی است. عامل اصلی هنوز هم زیاد بودن قانونشکنی رو بیشتر در تا اندازه به بی‌طرفی بعضی قشرهای جامعه میبینیم. یعنی که هنوز هم شاید وقتی ما میبینیم یک نفر، یک رفیق ما یا دوست ما یا که همدیهه ما یا که هم محله ما به قانونشکنی دست میزنه، تا اندازه گویا که به من دخل ندارد گفته شهروندان هم خیلی بی‌طرف میباشند، تا اندازه همین هم مساعدت میکنند و تا اندازه همون سطح پستی معرفت حقوقی و هم سطح پستی معرفت دینی شهروندان هم خصوصا هنگام برگزاری مراسم عزاداری دیده میشود و هنگامی که مسئولان ساحه یعنی کارمندان کمیته دین و دیگر مقامات داخلدار صحبت میکنیم با بی‌واسطه شخصانی که به قانونشکنی دست میزنند، هنوز هم در مفکوره همین شهروندان باورهای خرافاتی که باید حتما مراسم عزاداری 3 و 40 باید با دادن تمام شد یا که عموما خیر و احسان باید تنها با دادن تمام باشد، هنوز هم در مفکوره بعضی شهروندان هم یک قالب شخص شده مانده است. موافق معلومات کمیسیای دائمی در 3 ماهه یکم سال 2024 در ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها نگرانی‌های دیگر دارد. مثلا اگر از روی تعداد نظر اندازیم، در ولایت مختار کوهستان بدخشان در 3 ماهه یکم سال 2024 2 قانونشکنی به قید گرفته شده است. در شهر دوشنبه باشد این رقم 23 قانونشکنی، ولایت سوخت 58 قانونشکنی، ناحیه‌های توبه مرکز 71 قانونشکنی و در ولایت ختلان 103 قانونشکنی را تشکیل داده است. متاسفانه با وجود قدر چاره‌بینی‌ها، قدر کارهای ترغیباتی تشویقاتی که از جانب مقامات وکالتدار هم در سطح ولایت‌ها و در سطح شهر و ناحیه‌ها به انجام می‌رسد، متاسفانه هنوز هم نفران و شهروندان یافت می‌شوند که شاید از ندانستن ماهیت محتوای قانون و شاید از با انمون عقیده خرافاتی، خودنمایی یا خرافاتی هنوز هم متاسفانه طلبات مدعای علیحده قانون را رعایت نمی‌کنند. از آن جمله حالت‌هایی می‌شود که در شهرها معرکه‌های منع شده هنگام برگزاری توی دامادی عروسی از قبیل چای گشتک، از قبیل مصلحت آشی یا اینکه رعایت ننمودن وقت برگزاری معرکه، یعنی از مهلت مقرر شده 3 ساعتی که قانونگذاری پیش بینی کرده است بیشتر برگزار نمودن معرکه ها و همچنین متاسفانه بیشتر مراسم عزاداری، مراسم منع شده عزاداری که طبق طلبات ماده 11 قانون مذکور مراسم 3، مراسم 40 و مراسم سال به دادن طعام باید برگزار کرده شد، متاسفانه هنوز هم بعضی شهروندان با آن باورهای خرافاتی خود هنوز هم همین حالت‌ها یعنی مراسم 3، مراسم 40 و مراسم سال را با دادن طعام و ظرفش‌ها را برگزار می‌نمایند که البته از جانب مقامات وکالتدار هنگام آشکار شدن چنین حالت‌ها پرونده‌های خوب ایرانکنی مأموری ترتیب داشته به مقامات داخلدار پیشنهاد کرده می‌شود. مقصد از قبول قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم حمایت منفعت‌های اجتماعی مردم تاجیکستان، مساعدت برای پست کردن سطح کمبزاعتی و گرفتن پیش راه خراجات زیادتی که به منفعت‌های اقتصادی و فضای معنوی حیات شهروندان ضرر جدی وارد می‌نمایند عبارت است. بنابراین هر فرد را ضرور است که طلبات قانونگذاری را رعایت نمایند و به بودجه خانواده خود خسارات وارد نسازند. دلشاد حکیمزاده، فرهاد واسع برای برنامه اخبار. رعایت همه‌جانبه قاعده‌های حرکت در راه نشان دهنده سطح آداب و اخلاق هر یک راننده به شمار می‌رود. متاسفانه بعضی از رانندگان واسطه‌های نقلیاتی گران ارزش با خودنمایی قاعده‌های حرکت در راه را دغلانه ویران می‌نمایند که چنین عمل باعث خلل‌دор گشتن ترتیبات جمعیتی می‌گردند. گزارش نوبتی از مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی.
نوابسته از تاکیدهای همیشگی و اندیشیدن چاره‌های دخلدار قانون، متاسفانه بعضی از رانندگان جوان قاعده حرکت در راه را دغلانه ویران نموده با عمل و رفتار ناشایسته خود باعث کاسته گشتن نظم و ترتیبات می‌گردند. مخصوصا وقتهای اخیر در بین رانندگان جوان ظهورات نامطلوب دریفت، یعنی از جای ایست یک و یک باره به حرکت در آوردن وسیله نقلیات به قول بمود تبدیل یافته است. هر کدامی از جوانان نقلیات خود را با چنین طرز اداره نموده آن را به نوار گرفته با مقصد خودنمایش‌دهی در شبکه‌های اجتماعی نشر می‌سازند. گشت کارمندان میلیسیا نسبت چنین رانندگان در دایره طلبات قانونگذاری پروتکل‌های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده جهت مین به تکرار نکردن رسما آگاه نمایند هم، ولی باز هستند رانندگانی که دیده و دانسته تکرارن و برقصدانه دست به چنین قاعده ویرانکنی میزنند. از جمله راننده وسیله نقلیاتی تمغه BMW رقم‌های قید دولتیش 2004 AA10 نظر فیروزجان فیضعلیویچ، سنه تولدش 22 آگوست سال 2004، استقامت کننده شهر دوشنبه، نوابسته از آگاهی قبلی کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی وزارت کارهای داخلی باز تکرارا واسطه نقلیات خود را در نزد میدان استقلال با چنین شکل اداره نموده نسبت اطرافیان به احترامی ظاهر کرده آرامی شهروندان را خللدار ساخته است. اگرچه قانونگذار برای چنین اشخاصی مغرور و خودپسند چاره‌های تاثیرگذار رساند هم، ولی بی‌پروایی و بی‌مسئولیتی پدر و مادر این طایفه فرزندان در چنین حالت بر اعلی به مشاهده می‌رسد. وابسته به حالت مذکور نسبت نظر و فیروزجان برای اطاعت نکردن به طلبات قانونی کارمندان میلیسیا طبق طلبات ماده 479 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل مأموری ترتیب داده شده. از جانب مقامات سود نسبتش حبس مأموری با مهلت 10 شبانه روز تعیین کرده شد. او 10 شبانه روز در حبس مأموری قرار گرفته برای چنین قاعده ویرانکنی دغل و قصدانه خود به کارهای سانیتری و اکولوژی جلب گردیده است. چنین دلیل ها می تواند به دیگر نفرانی که در رفتار و کردار نسبت اهل جامعه و طلبات قانون مغرور و ناپسندند عبرت گردد. نوبسته از چگونگی کردار و مناسبت خلاف قانون میلیسیا قادر است چاره‌های قانونی را نسبت چنین نفران ناپسند عملی سازد. بر اثر باران‌های پرشدت آخر ماه اپریل در ناحیه خوالینگ کنار شاهراه اتومبیلگرد واسه خوالینگ به کیلومتر 60 فرو رفت. حالا در این موضوع توسط تکنیک و مکانیزم‌های کاری تدبیرهای برطرف‌سازی عاقبت آفت طبیعی راه اندازی شده است. گزارش عالم ناصرزاده. در نتیجه حادثه‌های طبیعی بارشات باران‌های پی در پی و پرشدت آخرهای ماه اپریل در شاهراه اتومبیلگرد واسع خوالینگ در حدود ناحیه خوالینگ فرآمدن یرچ و فروروی کنار راه ماشینگذار با درازی 24 و پهنایی 7 متر به قید گرفته شد. با مقصد تأمین حرکت بخطر و بممانعت واسطه‌های گوناگون نقلیات در این مسیر از جانب مقامات‌های دخلدار چاره‌های فوری برقرارسازی آغاز گردیده در این سمت کارها جریان دارند. یادآور می‌گردیم که با وجود رسیدن تأثیر منفی حادثه‌های طبیعی در این قسمت شاهراه حرکت واسطه‌های گوناگون نقلیات در این مسیر قطع نگردیده به طور شبانه روزی راه گشوده میباشد. کارهای برقرارسازی تنها در یک جانب این حدود راه به راه مانده شده است. مسئول اساسی نگهداری این حدود شاهراه مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ناحیه خوالینگ میباشد و عاید بر رفع ضرر آفت طبیعی با استفاده از همه امکانات موجوده تکنیکی و جسمانی سفربر گردیده به طور منتظم کارهای برقرارسازی را وسعت بخشیده ایستادند. شام 29 اپریل در راه اتومبیلگرد واسع خوالینگ کیلومتر 60 پلس 400 که در نتیجه باران‌های پی در پی بهاری فرآمدن یرچ به نظر رسید. امروز ما تکنیک‌ها دسترس نمودیم. عین حال کارهای برطرف‌سازی در این قطعه آغاز شده است و در روزهای کوتاه‌ترین می‌توانیم که این مشکلات را برطرف نماییم. همچنین در نتیجه آمدن سیل و فرآمدن یرچ بعضی از راه‌های محله‌های جماعت دهات لاهوتی ناحیه که پر از گل شده به حرکت واسطه‌های گوناگون نقلیات و رفت و آمد ساکنان مانع ایجاد نموده بود. با حشر دست جمعانه ساکنان و جلب تکنیک‌های کاری راه و جویبارها تازه کرده شده مشکلات و مانع‌های موجوده برطرف گردیدند. در زمینه چنین اقدام‌های تازه و آبادگردانی همزمان در شفت شاهراه اتومبیلگرد واسع خوالینگ در حدود جماعت دهات لاهوتی ناحیه ادامه تدبیرهای سبز و خرمگردانی عملی
карда шуд. дар ҳашари ниҳолшинонӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо ва сокинони маҳаллӣ иштирок намуда бо шинонидани ниҳолони ҳамешасабз дар ободии ин гӯшаи диёр саҳмгузорӣ намуданд. тибқи иттилоъ соли ҷорӣ дар ноҳия шинонидани 50 000 бех ниҳолони ороишиву ҳамешасабз ва мевадиҳанда нақшагузорӣ шуда буд ки то имрӯз нақша барзиёд иҷро гардидааст. дар ин ҳашари ташкил гардида 1700 бех ниҳоли ҳамешасабз шинонида шуда оянда низ идома додани иқдоми мазкур дар назар дошта шудааст. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи ховалинг, ахбор. дар даврони соҳибистиқлолӣ бунёду навсозии роҳҳои мошингарди шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон марҳила ба марҳила амалӣ гардид. ҳоло дар вилоят корҳои таъмирӣ ва барқарорсозии роҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи Дарвоз, Хоруғ, Мурғоб, Қулма, Қароқурум бо суръат идома дорад. шарҳи тоҷинисои Файзуллобек. роҳи автомобилгарди Душанбе, Кӯлоб, Дарвоз, Хоруғ, Кулма ҳамчун долони байналмилалии нақлиётии роҳҳои автомобилгарди Осиё ба ҳисоб рафта, таъмири қисмати роҳ аз ҷумла самти ноҳияи Мурғоб идома дорад. ҳоло бо ҷалби кормандони муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Мурғоб, шағалпӯшкунии қисматҳои харобгардидаи шоҳроҳи асосӣ идома дошта, бо истифода аз техникаи муосирикорӣ раванди корҳои таъмирӣ анҷом дода мешавад. муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгард дар соли 2024 таъмири роҳҳо ба нақша гирифта шудааст. аз километр 89 то километр 99 роҳҳои мошингарди Мурғоб, Қизилард дар қитъаи Мускул шағалпӯшкунии баҳри роҳ ва инчунин аз километри 941 то километри 951 роҳҳои мошингарди Душанбе, Кулма шағалпӯшкунии баҳри роҳ. илова бар ин дар соли 2024 таъмири кӯпрукҳо ва қубуръҳо низ ба нақша гирифта шудааст. бояд гуфт ки ба ҳолати имрӯза аз километр 89 то 99 санти Мурғоб, Қизилард фисади муайяни корҳои шағалпӯшкунии роҳ анҷом дода шуда, роҳсозон ба таъмири роҳ дар километрҳои 941 то километри 951 роҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе, Кулма машғул мебошанд. дастгириҳои ҳукумати мамлакат имкон бахшид то вазъи роҳҳо новобаста аз аҳамияташон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста дар ҳолати хуби корӣ қарор дода шуда, бунёду таъмири роҳҳо ва мутобиқати онҳо ба талаботи замон пеш аз ҳама ба беҳтарсозии ҳамлу нақли молу кол ва ҳаракати мусофирон дар тамоми фасли сол заминаи мусоидро фароҳам хоҳад овард. Тоҷинисои Файзуллобек, Муборакшои Рустам, ноҳияи Мурғоб, Ахбор. ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободониву созандагӣ идома дорад. дар ноҳияи Кушониён роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллӣ дошта таъмир гардида мушкилоти бартараф карда мешавад. гузориши навбатӣ дар ин хусус. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар самти сохтмон аз навсозӣ ва таҷдиди роҳҳои маҳаллию аҳамияти ҷумҳуриявию дошта нақшаҳои зиёде амалӣ карда мешавад. дар ин самт корҳои зиёде ба сомон расонида шуда, қисмати беши роҳҳои аҳамияти маҳалливу ҷумҳуриявӣ дошта аз таъмири хушсифат бароварда мешаванд. корҳо дар қисмати шоҳрои Бохтар, Кушониён, Вахш ҷараёни тоза дошта, аз даромадгоҳи ноҳия дар масофаи 1 километр мунфаршкунии роҳ бо дастгирии Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалби соҳибкорону буҷаи маҳаллӣ анҷом дода шуд. дар ин амали ободонӣ техникаҳои роҳсозӣ сафарбар гардида бо сатҳу сифати баланд роҳи мазкур асфалтпӯш карда шуд. муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Кушониён имрӯз тасмим гирифтааст ки шоҳрои Бохтар, Кушониён Вахш ки дар даромадгоҳи ноҳияи марказии ноҳияи Кушониён ҷойгир мебошад, бо асфалти гарм таъмири асосӣ гузаронида шуда истодааст. боиси сарфарозист ки дастуру ҳидоятҳои ободкоронаи пешвои муаззами миллатро сокинон бахусус соҳибкорони ватанӣ пурра ҷонибдорӣ карда дар чунин амалҳои нек ҳиссагузорӣ менамоянд. мавриди зикр аст ки нафароне ки дар таъмири ин роҳ саҳмгузорӣ кардаанд, пайваста баҳри рушду ободонии маҳалли зист низ иқдомҳои зиёди созандаро анҷом додаанд. тибқи маълумоти масъулини муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия, иқдоми мазкур бо маблағи 750 000 сомонӣ амалӣ гардида, тибқи нақша мақсад доранд ки бо роҳандозӣ намудани ҳамин гуна тадбирҳои созанда боқимонда роҳҳои маҳаллиро низ марҳила ба марҳила мунфарш намоянд. вобаста ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён
зиёда аз 252 адад бино иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шуда то ба имрӯз 100 адади он мавриди истифода қарор дода шуд. дар ҳудуди ноҳияи кушониён 230 километр роҳ мавҷуд буда то имрӯз дар 100 километр роҳ ки ба таъмир ниёз дошт 40 километри он пурра аз таъмир бароварда шуда дар боқимонда аллакай корҳои аз навсозӣ оғоз бахшида шуд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи кушониён, Ахбор. дар деҳоти овчи қалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корҳои барқарорсозӣ дар яке аз иншооти муҳими обрасон ки бар асари офати табиӣ қисман корношоям гардида буд идома дорад. бо барқарор гардидани иншооти мазкур ҳолати обёрии 1400 гектар замини корами минтақа беҳтар мегардад. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. дар минтақаи Дадоҷон Набиеви деҳоти Овучиқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров давоми 5 сол мешавад ки яке аз иншооти муҳими обрасон бар асари офати табиӣ омадани сел қисман корношоям гардидааст. тариқи иншооти мазкур аз канали Хоҷа Бақирхон асосан як қисми заминҳои корами хоҷагиҳои ба номи Саидхоҷа Урунхоҷаев, Ҷаббор Расулов, Раҳмон Набиев ва хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Ғозиён бо оби полезӣ таъмин мешаванд. ба таъкиди кишоварзон дар ин минтақа ҳамасола бо сабаби камбуди оби полезӣ аз масоҳати 1400 гектар замини корам рӯёнидани ҳосили дилхоҳ ғайриимкон гардида дар чунин шароит хоҷагидорон ба ҷои фоида зарар мебинанд. имрӯзҳо вуслати корҳои барқарорсозӣ дар иншооти харобгашта кишоварзонро дубора дилгарм кардааст. иншооти мазкур ки аз 2 қубури обгузар иборат аст то 10 майи соли равон бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пурра барқарор карда мешавад. ҳоло иҷрои корҳои сохтмонӣ дар иншооти харобгашта тариқи ҳашари дастаҷамъӣ ба роҳ монда шуда барои саривақт ба анҷом расонидани тадбирҳои барқарорсозӣ техникаю механизм ва масолеҳи зарурӣ пурра дастрас мебошад. масъулини сохтмон иброз доштанд ки дар дохили сой бо бунёди 2 пояи бузурги оҳану бетонӣ қубурҳои обгузар васлу насб карда мешаванд. ҳамарӯза дар раванди иҷрои корҳои сохтмонӣ зиёда аз 20 нафар фаъолона иштирок мекунанд. дар аними селроҳи ҷамоати деҳоти Овчиқалача минтақаи Варишилобод 2 қубури обгузар диаметри 1200 ки хароб гардида буд. имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барқарор шуда истодааст. имрӯз корҳои таҳкурсии иншоот идома доранд. дар рӯзҳои наздик иншоотро ба истифода метим ки 1400 гектар заминҳои хоҷагиҳои пахтакор бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. бо барқарор гардидани иншооти мазкур дар ин минтақа корҳои марбут ба кишту парвариши зироати кишоварзӣ ёбад. ёдовар мешавем ки кишоварзони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо истифодаи самараноку оқилонаи замин ҷорӣ намудани роҳу усулҳои парвариши зироати гуногун ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ки асоси таъмини амнияти озуқаворӣ ва муҳимтар аз ҳама дар тамоми фасли сол манбаи даромади хоҷагидорон ба ҳисоб меравад, мақоми шоистаро соҳибанд ва ҳамасола аз заминҳои корами обӣ чандин маротиба ҳосил ҷамъоварӣ мекунанд. ҳамасола дар ноҳия бо васеъ намудани майдони кишт ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосилнокии тамоми намуди зироат баланд ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд карда мешавад. ҳоло дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия кишти пахта, сабзавот, полезӣ ва дигар намуди зироат бо маром идома дорад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Дилшод Юсуфӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Ахбор. дар ноҳияи шаҳри нав ба ифтихори таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатӣ 216 банд нақшаи чорабиниҳо тасдиқ гардидааст. айни замон дар сохтмонҳои ҷашнӣ корҳо идома доранд. гузориши ҳамкоронамон аз ноҳияи шаҳри нав. сол то сол соҳаи сохтмон дар ноҳияи шаҳри нав рушд карда ҷиҳати созандагиву бунёдкорӣ ва ободонии маҳал инчунин таъмини аҳолӣ бо ҷои кор манзилҳои истиқоматии баландошиёна тадбирҳои муассир андешида мешаванд. бо мақсади иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 7 январи 2022 дар бораи сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия нақшачорабиниҳо иборат аз 216 банд тасдиқ гардида ҷиҳати амалӣ намудани он чораҳои муфид андешида мешаванд. дар ноҳияи шаҳри нав бо ин мақсад нақшачорабиниҳо иборат аз 216 банд таҳия ва тасдиқ гардидааст ва айни замон
дар ҳама иншоотҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд ва дар иншоотҳои сохташаванда асосан сохтмончиёни маҳаллӣ кору фаъолият мекунанд. дар баробари беҳтар намудани инфраструктури соҳаи иҷтимоию хизматрасонӣ ҳамзамон сохтмони мактабу кӯдакистонҳо, марказҳои саломатӣ дар деҳот ва маҷмӯаҳои савдо бо ҷалби маблағҳои буҷетӣ соҳибкорон ва шарикони рушд сохта ба истифода дода мешаванд. айни замон дар ҷамоати шаҳраки мирзо турсунзода бо иқдоми соҳибкори ватандӯст як кӯдакистони замонавӣ барои 200 нафар сохта шуда истодааст. тибқи иттилои масъулин, бинои қаблии кӯдакистон ба талаботи замони муосир ва шароити нигоҳубини кӯдакон ҷавобгӯ набуд. ҳамакнун баъд аз ба истифода додани он сифати таҳсилоти томактабӣ дар ин шаҳрак беҳтар карда мешавад. инчунин дар раванди корҳои сохтмонӣ наздики 30 нафар сохтмончии маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуда бо хӯроки гарм ва либосҳои корӣ таъмин мебошанд. дар баробари ин дар ду шафати шоҳроҳи душанбе турсунзода сохтмони марказҳои савдою хизматрасонӣ бо маром идома доранд. кӯчаҳои марказии ноҳияро акнун 4 адад мониторҳои таблиғотӣ ва гулҳои мавсимӣ зебу зинат медиҳанд ки сокинон дар вақтҳои истироҳатӣ бо тамошои онҳо ғизои маънавӣ хоҳанд гирифт. ман ҳамчун сокини ноҳия ифтихор аз он дорам ки дар чунин ноҳияи ободу зебо зиндагӣ мекунам. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав тасмим гирифтанд то дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону сокинон корҳои созандагиву бунёдкориро вусъат дода иншооти ба нақша гирифташударо баҳри ободии диёр бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба истифода дода ҷиҳати зебову назаррабо гардонидани кӯчаю маҳаллаҳо ва боғу гулгаштҳо корҳои сабзу хуррамгардониро бештар менамоянд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи шаҳри нав, ахбор. ҷиҳати бартарафсозӣ ва пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон гурӯҳҳои корӣ сафарбар гардида корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ, тозаву озода намудани дарё, каналу соҳилпарто идома дорад. дар мавзеъҳои хавфноки ҳудуди шаҳру ҷамоатҳои деҳоти Кӯлоб низ чунин тадбирҳо оғоз гардидааст. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. ҳодисаҳои табиӣ, боришоти боронҳои пуршиддату омадани сел ва фаромадани ярч дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бахусус дар доманакӯҳҳо ки моҳи апрели соли ҷорӣ ба амал омад ба сокинони маҳаллӣ ва заминҳои кишоварзӣ зарари моддиву иқтисодӣ расонид. бо мақсади кӯмаку дастгирии сокинон ва бартарафсозии пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ ҳукумати мамлакат тадбирҳои муҳиму саривақтӣ андешида дар асоси дастуру супоришҳои мушаххас гурӯҳҳои корӣ ташкил гардида дар мавзеъҳои зарардида ва минтақаҳои хавфнок корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ, тоза намудани каналу дарёҳо ва селпартоҳо, инчунин дигар чораҳои пешгирикунандаро роҳандозӣ ва амалӣ намуда истоданд. дар амалисозии нақшачорабиниҳои бартарафсозӣ ва иқдомҳои пешгирикунанда мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо, торҳои гуногун ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб фаъолона саҳмгузорӣ намуда истоданд. дар натиҷаи ин боришотҳо, яъне ки фаромадани сел ба як қатор шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон, яъне ки ҳисороти моддӣ оварда расонд ки аз ин ҷумла дар ноҳияҳои Восе, ноҳияҳои Темурмалик, ноҳияи Балҷувон, ноҳияи Ховалинг, дар ҳамаи шаҳру ноҳияи вилоят корҳои пешгирикунанд ва бартарафкунӣ оқибатҳои офати табиӣ бар роҳ монда шудааст. дар шаҳру ҷамоатҳои деҳоти Кӯлоб низ вобаста ба мустаҳкам намудани соҳили дарёҳо ва селпартоҳо бо саҳмгузорӣ ва ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб комиссияи ҳолатҳои фавқулода ташкил гардида бо ҷалби техникаву механизмҳои корӣ ва дигар маводҳои зарурӣ таъмин гардида корҳо бо суръат ва сифати хуб ҷараён доранд. дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб 32 мавзеъҳои хатарнок хавфноке аст ки дар он ҷо аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. аз ҳамин 32 мавзеъҳои хатарнок 6 мавзеъ яъне ки ниҳоят хатарнок ҳастанд ки яке дар мавзеи дарёчаи Кӯлобдарё, мавзеи сои Девонасой, сои Шураксой ва сои Зиракӣ ва инчунин дар худи мавзеи яъне ки пули фурудгоҳ ки айни замон мо қарор дорем машқи ғайринақшавӣ вобаста ба пешгирии офатҳои табиӣ ба роҳ монда шудааст ки дар ин машқи мазкур тамоми қувваву воситаҳои хадамотҳои мудофиаи гражданӣ, зернизомҳои низоми вазифавии сатҳи шаҳри Кӯлоб ва ташкилоту муассисаҳо, яъне ки маҳаллаҳо, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот сафарбар гардида дар ана ҳамин мавзеъҳои хатарноке ки ба аҳолӣ хатар эҷод мекунад корҳои пешгирона ба роҳ монда шудааст то ин ки тавонем дар мавсими боришотҳо омадани сел яъне ки аҳолӣ ва иқтисодиёти шаҳри Кӯлобро мо пурра
яъне ки аз офати табиӣ эмин намоянд. бо мақсади пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ махсусан омадани сел аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб миёни аҳолӣ мунтазам корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. натиҷаи чунин иқдомҳо дар тоза намудани каналу ҷӯйборҳо тариқи ҳашарҳои дастҷамъона саҳмгузорӣ менамоянд. имрӯз дар шаҳри Кӯлоб дар 6 мавзеъи осебпазири хавфнок зиёда аз 30 техника ва механизмҳои муҳандисӣ сафарбар гардида корҳои сумустаҳкамкунӣ дар мавзеъи хавфнок идома доранд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гаражданӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ҳамаи чораҳои заруриро баҳри пешгирӣ намудани офатҳои табиӣ андешида техника ва механизмҳо сафарбар гардида. натиҷаи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои ҳукумати мамлакат нисбат ба сокинон аст ки имрӯз тамоми имконот ва иқтидори зарурӣ барои рафъи хатари ҳодисаҳои табиӣ ва таъмини осоиштагии мардум равона гардида дар мавзеъҳои хавфнок корҳои соҳилмустаҳкамнамоӣ ва бартарафсозӣ бо маром идома дошта чунин қитъаҳои осебпазир ба таври доимӣ зери назорати масъулони ниҳодҳои дахлдор мебошад. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ дар баробари андешидани тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати самаранок истифода намудани замин, ҳамчунин истифодаи тухмии босифат, риояи қоидаҳои агротехникӣ ва таҷриба муҳим аст. имрӯз кишоварзони мамлакат баҳри рӯёнидани 2 ва ё зиёда ҳосил талош доранд. гузориши Гулчеҳраи Саттор. бо шарофати соҳиб истиқлолии ватан имрӯз моликияти истисноии давлат ва боигарии ягонаи он замин барои истифодаи якумрӣ ба саҳмдорони деҳот барои истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ вобаста карда шудааст. имрӯз дар миқёси ҷумҳурӣ 196,370 хоҷагии деҳқонии оилавӣ инфиродӣ ва шарикӣ ба қайд гирифта шудааст ки саҳмдорони ин хоҷагиҳо дар истеҳсоли ҳама гуна маҳсулот саҳм мегузоранд. бо зиёд шудани шумораи аҳолӣ зарурати аз як замин гирифтани 3 ҳосил ва дар мавриди мувофиқ аз он ҳам зиёд ба миён омадааст. дар баробари афзоиши аҳолӣ нисбати зироатҳои кишоварзӣ талабот афзун гарда имконияти васеъ кардани майдонҳои кишт сол то сол маҳдудтар мегардад. аз ин рӯ баҳри самаранок истифода бурдани қитъаҳои замин бунёди гармхона барои таъмини сабади истеъмолии мардум ва бозори дохилӣ чӣ дар давраи тобистон бошад чӣ дар фасли сармо бошад ин имконияти хуб медиҳад. зеро имрӯз ба сари ҳар нафар ҳамагӣ 5 сотиқ замини корами обӣ рост меояд. ин далел моро водор месозад ки ҳар қитъа замини ҳосилхези ватани азизро самараноку оқилона истифода барем. барои ин ҳадаф расидан ҳосилнокиро бояд баланд бардорем, зеро заминҳои обёршавандаи мо кам аст, маҳдуд аст. ба ҳам хотир яке аз омилҳое ки расидан ҳадаф таъсир худ меса ин ҷорӣ намудани дар зиёди кишти зироатҳои фосилавӣ ва кишти зироатҳои такрорӣ. вақте мо дар кишти фосилавӣ зироатҳои лӯбиёгиро мекунем, ҳам киштгардон баромада мешавад ва ҳам замин ғанӣ мегардад ва инчунин охири моҳи апрел захираи хӯроки чорва ба итмом мерасонад ва мо метавонем то дар 1 юнучқа аллакай кишти зироатҳои фосилавиро ҳамчун анбӯи сабби серғизо барои чорво ҷамъоварӣ намоем. хусусиятҳои хуби он дар чи аст ки онҳо зироатҳои лӯбиёгӣ мунҷ, мушунг ино аз замин офтоб нуриҳои интрагенро гирифта ба замин яъне захира мекунанд ва онҳоро ҳам метавонем ҳамчун нурии сабз истифода барем ки он заминро аз нуриҳои маъданӣ бой мегардонад. инҳо дар як муддати мисол ба нашунамо мерасанд ки заминҳо холӣ ҳастанд, ҳам боришот ҳаст дар он давра. аввал то мобайнаи моҳи апрел аллакай мо метавонем онро ҷамъоварӣ намоем. бо истифода аз тавсияи олимони соҳа, тухмиҳои босифат ва риояи қоидаҳои агротехникаи парвариш, саҳмдорони деҳотро мебояд нишондодҳои истеҳсолиро баланд намуда, аввалан эҳтиёҷоти оилаи худ, баъдан бозорҳои истеъмолиро бо маҳсулоти зарурӣ таъмин намоянд. шароит иқлим обу ҳавои Тоҷикистон барои парвариши зироатҳои кишоварзӣ ва махсусан сабзавотӣ хело мувофиқ аст. аз ин рӯ мо бояд муҳлати кишт ҳамзамон аз тухмиҳои хусусивати ватаниву хориҷӣ бояд истифода барем. дар баробари самараи хуб гирифтан аз ҳар як қитъа ё ин ки гармхонаҳо мо рӯ меорем ба агротехникаи хуб, интихоби ҳам зироати кишоварзӣ ё ин ки зироати сабзавотӣ новобаста аз шакли зироат дар гармхона бештар бодиринг, помидор ва каме ҳам бошад кабудиҳо кишт мешаванд. мувофиқ аз нигоҳи иқтисодӣ
به خاطر ثمره خوب داشتنشون بیشتر توصیه میشه در همین زراعت‌های سبزیجاتی که ما گفتیم. موافق معلوماتی به دست آمده میدان عمومی زمین‌های کورم 673,256 گکتار، از آن کورم آبی 471,525 گکتار را در بر میگیرد که کشاورزان مملکت با استفاده از امکان در این زمین‌ها کشت زراعت گوناگون را به راه مانده در استحصال محصولات وطنی و پیشگیری واردات همه گونه انواع غذایی تا جای حصه می‌گذارند. کشتی تکراری منبع الوگی درآمد است. مثلا بعد از جمع‌آوری کشتی ترامایی که در گندم جمع‌آوری میکنه بسیار زمین رو ما میبینیم خالی است. همه مشاهده میکنن که خالی میمونن. سببش در چه؟ سببش یعنی همون کشتی غلطانگی سر وقت جمع‌آوری نمیشود، مهلت میگذرد. هر یک روز برای ما کشاورزان غنیمت است که هم کشتی تکراری را در سر وقت گذرانیم. مهلت معیاری کشت رو رعایت کردن، اگرتکنیک اون رو رعایت کردن، انتخاب خوب تخمی ها رو نهایی اختراع کرده. ولیمان یعنی سایه اکادمی علمی کشاورزی در استحصال جلوی است و علما اثبات شده است که اونها از جهت مثلا به کسلی هم تاب‌آور هستند، به خواب روی هم تاب‌آور هستند و به حاصل برنده دان هم دارند اگر اگرتکنیک سر وقت اجرا کرده شود. یعنی اگرتکنیک سر وقت اون رو غذای اون رو تامین کنین، سر وقت کارهای مثلا اگرتکنیکی گذارین، سر وقت آبدهی و معیار مهلت اون اعتبار کرده شود، ما میتونیم که یک حاصل خوبی دلخور رو به دست آوریم. اقلیم دیار امکان می‌دهد که با استفاده ثمرناک آب و زمین محصولات استحصال نماییم که ذخیره کافی برای تیر ماه و زمستان مهیا گردیده، بازارهای داخلی با محصولات از جهت اکولوژی تازه فراوان و برای گرفتن منفعت بیشتری اقتصادی صادرات میوه و سبزیجات را به خارج مملکت زیادتر نماییم. تخمی پروری یکی از سمت‌های مهمی ساحه کشاورزی به حساب رفته در استحصال محصولات کشاورزی موقع اساسی را اشغال می‌نماید. افزونشوی زراعت‌های کشاورزی و بلند برداشتن حاصلناکی آنها از انتخاب تخمی‌های خوش‌صفت وابسته است. شرح بیشتر موضوع در گزارش ابراهیم نظرالزاده. تخمی پروری یکی از سمت‌های مهمترین ساحه کشاورزی به شمار رفته در استحصالات کشاورزی موقع اساسی را اشغال می‌نماید. زیاد نمودن میدان کشت تخمی پروری ابتدایی زراعت کشاورزی، استفاده تخمی‌های سرتیفیکاسیون شده در خوجگی‌های جمهوری به افزون نمودن حاصلناکی و زیاد گردیدن استحصال زراعت کشاورزی مساعدت می‌نماید. برنامه رشد ساحه کشاورزی برای سال‌های 2021-2025 برنامه عملی میانه مهلت بوده با مقصد بلند برداشتن حاصلناکی زراعت کشاورزی و زیاد نمودن حجم استحصال محصولات از نوع‌های پرورش یابنده، همچنین مواد تخمی و شنانیده شونده تطبیق می‌گردد. با همین مقصد در شهر دوشنبه از جانب مؤسسه رشد صاحبکاری در ساحه کشاورزی در دایره لایحه بلند برداشتن استواری کشاورزی در یکجایگی با سازمان آذوقه‌واری و کشاورزی سازمان ملل متحد اوید به تحلیل و تهیه لایحه قانون جمهوری تاجیکستان در باره تخمی پروری سمینار آموزشی برگزار گردید. در کار سمینار عالمان و متخصصان از وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان و زیرساختارهای سمت تخمی پروری آن، اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان، مؤسسه دولتی رشد صاحبکاری در ساحه کشاورزی و دیگر تشکیلات و مقامات‌های دخلدار اشتراک و سخنرانی نمودند. این زمان در جمهوری 128 عدد خوجگی‌های تخمی پروری فعالیت می‌کنند. در آنجا خوجگی‌های دهقانیان، اسوسیاسیون هستند، کوپراتیوهای تجارتی اند، کوپراتیوهای استحصال که به تخمی در جمهوری مشغول می‌باشند. طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان آنها وابسته کرده شدند به استحصال چیگیت تخمی، کارتوشکای تخمی، یونوچقه، تخمی سبزیجات، گندم تخمی، کارتوشکا و دیگر زراعت‌ها وابسته کرده شدند. خوجگی‌ها وابسته به سمت تخمی پروری معین کرده شدند. همه ساله این خوجگی‌ها به استحصال تخمی خوش‌صفت زراعت‌های کشاورزی مشغولند. قانون جمهوری تاجیکستان درباره تخمی پروری از 8 باب و 36 ماده عبارت بوده. اساسهای حقوقی فعالیت اوید به استحصال یا تکرار استحصال کنی، کارکرد، سرتیفیکاسیا، فروش تخمی، نهال و رسانی‌ها، اینچنین تشکیل و بقیدگیری نوع‌ها و نظارت تخمی را مقرر می‌کند. هدف از برگزار نمودن چنین چاره‌بینی، عالمان و متخصصان ساحه تخمی پروری قانون مذکور را مورد تحلیل و بررسی قرار داده، فکر و ملاحظه‌های خود را برای رشد همیشگی ساحه تخمی پروری در مملکت با در نظر داشت تغییریابی اقلیم و دیگر مشکلات‌های مبرم امروزه ساحه پیشنهاد نمودند. ابراهیم نظرالزاده، خال محمد دولتов برای برنامه اخبار.
идомаи ахбор. такмили таҷрибаи ҳифзи техникии иттилооти дастрасияш маҳдуд ва дар ин замина татбиқи барномаи давлатии таҳкими ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 бар рушди соҳа заминаи боэътимод мегузорад. дар ин хусус Дилшод Ҳакимзода гузориш медиҳад. дар китобхонаи миллии Тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи масъалаҳои таъмини ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳлили вазъ ва дурнамо баргузор гардид. дар кори конференс гуфта шуд ки маҳз тавассути сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон заминаҳои меъёрии ҳуқуқӣ, ташкили инфраструктурӣ, кадрӣ ва техникии соҳаи ҳифзи сирри давлатӣ таҳким ва баҳри пешбурди фаъолият шароитҳои созгор фароҳам оварда шуд. дар доираи амалигардонии нақшаи чорабиниҳои барномаи давлатӣ таҳкими ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 баргузории чорабиниҳои тантанавӣ, конференсия, ҳамоишҳо, семинарҳои омӯзишӣ, курсҳои такмили ихтисос ва дигар самти таъминоти ҳифзи методии соҳа ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот пешбинӣ карда шудааст. таваҷҷуҳи бештарро рушди босуръати илму техника, рақамикунонии соҳаҳои мухталифи ҷомеа ва истифодаи васеъи технологияи муосир дар фаъолияти вазорати идораҳои муҳими давлатӣ ба худ ҷалб намуда иброз карда шуд ки дар ин самт имрӯз барномаи давлатии таҳкими ҳифзи сирри давлатӣ ва ҳифзи техникии иттилоот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2024 мавриди амал қарор дорад. татбиқи пурраи нақша чорабиниҳои он ба рушди ҳукумати электронӣ, рақамикунонии соҳаҳои воқеии иқтисодӣ, хизматрасониҳои давлатӣ таъсири мусбӣ расонида, мушкилоти ҳифзи техникии иттилооти дастрасияш маҳдуд роҳи ҳалли худро пайдо менамояд. Дилшод Ҳакимзода, Фарҳоди Восеъ барои барномаи ахбор. дар яке аз қисмҳои ҳарбии гвардияи миллӣ бахшида ба 20 соли фаъолияти пурсамари бойгонии марказии раёсати корҳои фаҳмондадиҳии гвардияи миллӣ ҳамоиши илмӣ назаравӣ доир шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста таъкид менамоянд ки ҳар лаҳзаи ҳаёт таърих аст ва он дар шаклу намудҳои мухталиф инъикос меёбад. дар ин раванд ҳуҷҷату санадҳо ва маводи сабтӣ аз ҳамин қабиланд ки наслҳои оянда оид ба ҷараёни зиндагии давраи муайян донишу тасаввурот пайдо мекунанд. воқеан ҳам ҳар як қоғаз, ҳуҷҷат, расм, навори видеоӣ, садо, нақша, ҳатто пора ё ҷузъи хурди онҳо далели тасдиқсозанда ва раднашавандаи ҳақиқати таърихӣ буда, дар асоси онҳо садҳо маҷмӯи ҳуҷҷатҳо, рисолаҳо ва мақолаҳои илмӣ ба таб расида барномаҳои радиоиву телевизионӣ таҳия мешаванд. дар яке аз қисмҳои ҳарбии гвардияи миллӣ конференси илмии назариявӣ баргузор гардид. дар конференсияи мазкур мутахассисон аз сардораи бойгонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, прокуратураи генералӣ, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, омӯзгорони донишҷӯёни факултети таърихи донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва факултети китобдории донишкадаи фарҳанг ва санъати Тоҷикистон иштирок намуданд. таъкид шуд ки имрӯзҳо саридораи бойгонии ҳамкориро бо гвардияи миллӣ дар сатҳи хуб ба роҳ монда, дар асоси он як қатор кормандони гвардияи миллӣ дар саридораи бойгонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзиширо гузашта соҳиби гувоҳнома шуданд. иштирокдорон дар мавзӯъҳои таърихи ташаккул ва фаъолияти бойгонидорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мавқеи бойгониҳо дар омӯзиши таърихи муосири тоҷик, нақши ҳуҷҷатҳои хазинаи бойгонии миллӣ дар омӯзиш ва тавсифи таърихи халқи тоҷик, мавқеи бойгониҳо дар таҳқиқоти корҳои илмӣ, масъалаҳои мубрами бойгонишиносии муосир, таъсис ва ташаккули бойгонии маркази раёсати корҳои фармондеҳи гвардияи миллӣ баромад намуданд. беҳуда намегӯянд ки бе ҳуҷҷати бойгонӣ таърихи давлат, халқ, миллат вуҷуд надоранд ва ин комилан дуруст аст. садсолаҳо мегузарад, як насл насли дигарро иваз менамояд ва ёдгории доир ба ҳар яке онҳо дар чунин як сарчашмаи беарзиш ба мисли бойгонӣ боқӣ мемонад. дар маҳфузгоҳи бойгонии марказии гвардияи миллӣ ҳуҷҷатҳо аз соли 1993 то ин ҷониб нигоҳ дошта мешавад ки дар умум 1637 парванда тибқи китоби бақайгирии
ҳуҷҷатҳои хазинаи бойгонӣ ба қайд гирифта шудааст. инчунин таъкид гардид ки бойгонӣ хазинаи таърихи миллат ба шумор меравад. ҳуҷҷатҳои бойгонӣ чун кафолати боэътимоди хотираи халқ дар бораи ҳодисаву рӯйдодҳои муҳимтарину тақдирсози мамлакат, корнамоиҳои шахсиятҳои барҷастаи давру замон ба шумор рафта, ҳамчунин сарчашмаҳои омӯзишӣ дар марҳилаҳои муайяни таърихӣ хизмат мекунад. зуҳуроти номатлуби замони муосир ва ҳаракатҳои пешгирикунандаи он дар ҷаҳон таҳти чунин унвон дар ноҳияҳои Панҷ ва Зафаробод бахшида ба эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ чорабиниҳои маърифатӣ роҳандозӣ шуданд. гузориши навбатӣ идомадиҳандаи ҳамин мавзӯъст. дар ноҳияи ҷайҳун ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор гардид ки мавзӯи асосии он муайян намудани сабабу омилҳои садамаҳои роҳу нақлиёт ва пешгирии минбаъдаи ҷиноятҳои қаллобӣ дар ноҳия мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар рафти кори шӯро шахсони масъул бо далелҳои мушаххаси ҳолатҳои ҷойдошта дар самти роҳу нақлиёт махсусан риоя нагардидани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби бархе аз ронандагон ки боиси рух додани садамаҳои нақлиётӣ ва вайрон гардидани тартиботи ҷамъиятӣ мегардад маъруза карда оид ба вазъи ҷойдошта аз масъулон пурсон гардиданд. тавре иброз гардид таҳлилу хулосаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нишон медиҳад ки ҳодисаҳои роҳу нақлиёт танҳо бо айби ронандагони воситаҳои нақлиёт набуда, балки дар аксар ҳолат қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби пиёдагардон низ риоя намегардад ки боиси ба вуқӯъ омадани садамаҳои нақлиётӣ мегардад. баъзе ронандагони мо ҳастанд ки таҷрибаи хуби ронандагӣ надоранд, вобаста ба ҳама аломатҳои роҳ нақлиёт огоҳ нестанд. ҳамин хотир рух додани садамаҳои нақлиётӣ зиёд мегардад. ҳама шахсони мутасаддӣ ба ронандагон ва омилҳое ки сабабҳои содир гардидани ҳодисаҳои ҳаракат дар роҳ мегарданд ба мардум суҳбату вохӯрӣ гузаронда ки минбаъд оянда дар чунин кирдорҳо роҳ надиҳанд. гуфта шуд ки дар замони муосир баҳри боз ҳам мустаҳкаму пойдор будани амну осоиштагии ватан бояд ҳар як фарди ҷомеа дорои маърифати баланди ҳуқуқӣ бошаду дар иҷрои масъулияту уҳдадориҳои шаҳрвандии хеш талош намояд. баргузории ҳамин гуна суҳбату вохӯриҳо ва боз ҳам тақвият бахшидани корҳои тарғиботиву фаҳмонидадиҳӣ барои огоҳонии аҳли ҷомеа аз сиёсати ҳукумати мамлакат, баланд гардидани маърифати ҳуқуқиву шаҳрвандӣ, тарбияи насли наврасу ҷавон дар роҳи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва дар маҷмӯъ пешгирӣ аз ҷинояту ҷинояткорӣ мусоидат менамояд. имрӯз дар шӯрои навбатии ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Зафаробод ки баробари масъулини соҳа, кормандони касбу кори гуногун, холимони дин ва намояндагони қишраҳои дигари ҷомеа ширкат доштанд, масъалаи ҳолати иҷроиши қонунгузорӣ дар бораи экстремизм ва терроризм дар самти ошкор намудани ҳуқуқвайронкуниҳо, ҷиноятҳои кибернӣ ва амнияти иттилоотӣ, таҷрибаи тафтишотии судии парвандаҳои ҷиноятӣ дар ин самт ва шарҳу мулоҳизаҳо ба наворҳои бофтаи танқидӣ ва иғвоангези ташкилоти террористию экстремистӣ дар воситаҳои ахбори омма ва бахусус шабакаҳои интернетӣ дар соли 2023 ва 4 моҳи аввали соли 2024 мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҷиҳати иҷрои стратегияи муқовимат бо экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2024 дар ҳудуди ноҳияи Зафаробод корҳои назоратиро пурзӯд намуда, ҷиҳати иҷрои стратегияи мазкур ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. пеш аз оғози чорабинӣ дар саҳни муассисаи таълимии рақами 2 ноҳияи Панҷ, дастовардҳои варзишиву меҳнатии донишҷӯёну хонандагон ва ашёву айёниятҳои дарсии коллеҷи тиббии инноватсионӣ ба намоиш гузошта шуда буд, ки ин аз ҷонибдорӣ ба сиёсати давлатии ҷавонон мебошад. гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ дар паёми имсолаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр муҳиму саривақтӣ буда метавонад дар боло бурдани сатҳи маърифатнокии насли ҷавон мусоидати амиқ намояд, зикр гардид дар чорабинии имрӯза. иштирокдорон зимни маърузаҳои хеш зикр доштанд ки дар доираи эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ вобаста ба тарбия ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии наврасону ҷавонон чунин мулоқоту вохӯриҳоро бештар ба роҳ монанд. ҳамзамон баҳри пешгирии онҳо аз шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистию террористӣ тадбирҷӯӣ карда, ҷалби ҷавонону наврасонро ба корҳои ободониву созандагӣ ва ҳунаромӯзӣ инчунин иштирок варзидан дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ бояд фаъол намуд. соҳибистиқлолии мамлакат имкон фароҳам овард ки сатҳи рӯзгори
و با زندگی شایسته نایل گردند. مسئولین مؤسسه دولتی کالج طبی اینواسیونی ناحیه قید داشتند که در این زمینه بهتر گردیدن سطح و صفت خدمترسانی طبی، تامین مؤسسه ها با تجهیزات های نوی زمان معاصر و آماده نمودن کادرهای ساحه طب دوره به دوره تامین گردیده ایستاده است. قابل تذکر است که در مؤسسه دولتی کالج طبی اینواسیونی ناحیه بهر بهتر نمودن سطح و صفت تعلیم و تربیت و آماده سازی کادرهای ساحه شرایط سازگار مهیا گردیده. امروزها دانشجویان با تمام امکانات معاصر بخصوص خوابگاه دائمی تامین میباشند که این از دستگیری‌های روزافزون حکومت مملکت دانسته می‌شود. در انجام به نفرانی که در تعلیم و تربیت شاگردان و بالا بردن معرفت‌ناکی نسل نورس و جوان سهم ارزنده گذاشتند، قدرشناسی گردیدند. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، اخبار. در دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا المپیادای اویتسنا 2024 بین دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی و میانه کسبی طبی دایر گردید. در المپیادا بیش از 820 نفر دانشجو از 27 مؤسسه تحصیلات طبی اشتراک نمودند. گزارش همکاران ما. همسال دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا را کادرهای صاحب تخصص در سمت‌های گوناگون ختم نموده بهر رشد طبی مملکت و بیرون از آن صادقانه کار و فعالیت می‌نمایند. در بنای اساسی روبرت دانشگاه با دانشجویان کورس پنجم و والدین آنها واخوری دایر نمود. ضمن واخوری وابسته به شرایط تعلیم و تربیت در دانشگاه اندیشه‌های سودمند بیان گردیده. تاکید رفت که با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان در بنای نوی دانشگاه برای همه دانشجویان تمام شرایط زمان معاصر مهیا می باشد. در ادامه با اشتراک روبرت دانشگاه المپیادای اویتسنا 2024 که میان دانشجویان مؤسسه عالی و میانه کسبی طبی جمهوری دومین مراتب است برگزار می شود جنبش گردید. در روزمان نوبتی بیش از 820 نفر دانشجو از 27 مؤسسه عالی و میانه کسبی ساحه تندرستی داخل و خارج مملکت اشتراک نمودند که از شماره عمومی زیاده از 470 نفر طریق آنلاین اشتراک نمودند. من نه تنها در دولت خودمون غالب گشتم بلکه در ازبکستان نیز در المپیاد اشتراک ورزیده صاحب جای اول گشتم. در المپیادای مذکور من صاحب جای یکم گردیدم از فن خیمیای بیولوژی. در این المپیاد ما دانشجویان خیلی دانش خود را صیقل داده بسیار دانش‌های نوی جهانی را نیز از خود کردیم. المپیاد در دو دور سنجشی تستی و مسئله های وضعیتی و ملکه های عملی گذرانده شد. در دور اول زیاده از 700 نفر دانشجویان اشتراک نمودند و از آنها 340 نفر به دور نهایی راه خواهد یافتند. در دور نهایی 165 نفر دانشجویانی که دانش و ملکه خوب داشتند صاحب جایهای افتخاری گردیدند که از این شمار 90 نفر طریق اشتراک آنلاین و 75 نفر طریق حضوری از 18 مؤسسه صاحب جایهای نمونوی گشتند. فرزند من هم اشتراک کرد، جای دوم را از فن جراحی گرفته است. من خیلی والدارو هستم. این برای پدر و مادر یک فخر می باشد. المپیاد از روی دو نامیناسیون طبی، نظریوی و کلینیکی که 25 نامگوی فنها را در بر میگیرد گذرانده شد. یادآور میشویم که به طلبات استانداردهای بین‌المللی تحصیلات مطابق نمودن نقشه و برنامه‌های تعلیمی و در این زمینه آماده کردن کادرهای بلند اختصاصی جوابگو به طلبات بازار مهنت داخلی و خارجی یکی از هدف‌های اساسی حکومت مملکت در سمت تحصیلات عالی کسبی میباشد. همچنین از جانب رهبریت دانشجویان فعال و والدین آنها با مکافاتنامه‌ها سرفراز شدند. راهاندازی المپیاد اویتسنا 2024 که از جانب استادان و دانشجویان همه‌جانبه دستگیری یافت در سمت تطبیق هدف‌های حکومت جمهوری تاجیکستان برای تربیت جوانان صاحب تخصص در ساحه طب مساعدت خواهد نمود. در تاجیکستان به رشد و پیشرفت علم‌های دقیق، ریاضی و طبیعت‌شناسی و تکنیکی توجه مخصوص ظاهر می‌گردد. بخشیده به 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف در کالج تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان همایش علمی عملی دایر شد. گزارش نوبتی در این خصوص. در کنفرانس کارشناسان و محققان و آموزگاران و دانشجویان کالج تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام محمد عاصمی اشتراک نمودند. ذکر شد که تکنولوژی‌های اطلاعاتی کمونیکاسیونی یکی از بزرگترین دستاورد علم و تکنیک زمان معاصر به شمار رفته همساله ساخت و امکانات تکنیکی ماشین‌ها تکمیل می‌یابد که در این زمینه تطبیق آنها در ساحه‌های مختلف وسیع می‌گردند. تکنولوژی‌های اطلاعاتی امروز سطح انکشاف دایره‌های استحصال کننده
кунандаро дар ҷомеа муайян мекунад. Технологияи муосир зуд пайдо шуда зуд аз истифода меравад ва ҷои онҳоро технологияҳои наву такмил ёфта иваз мекунад. илмҳои дақиқ, риёзӣ, табиатшиносӣ, техникӣ ва технологияҳои инноватсионӣ заминаи рушди устувори кишварҳо арзёбӣ мешавад. Бо ин назардошт, ҷиҳати ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас, солҳои 2020-2040 дар Тоҷикистон бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардид. Имрӯз технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ барои ҳалли масъалаҳои риёзӣ, иқтисодӣ, муҳандисӣ, молиявӣ, илмӣ, ҳисобкуниҳои оморӣ истифода мешаванд. Татбиқи истифодабарии технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ дар соҳаҳои гуногун аз донишу малакаи истифодабарандаи он вобастагӣ амиқ дорад. Дар идомаи ҳамоиш муҳаққиқон бо маърузаҳо дар мавзӯи истифодаи технологияҳои муосири инноватсионӣ аз тарафи ҷавонон дар Тоҷикистон, рушди иқтисоди рақамӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, рушди ҳукумати электронӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар мавзӯъҳои мавриди назар баромад намуданд. Байни иштирокчиён доир ба масъалаҳои баррасишуда саволу ҷавоб сурат гирифт. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо мақсади тақвияти кори ҳунармандон муаррифии маҳсули ҳунари дастӣ таҳти унвони ҳунар беҳазар намоиши ҳунарҳои мардумӣ доир гардид. Дар ин рӯз ҳунармандон аз 12 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия намунаҳои кору офаридаҳои хешро пешниҳод намуданд. Гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёс Бобоҷон. озмуни ҳунар беҳазар ки ба худ маънию шукӯҳи хос дорад, бо ташкили намоишгоҳи васеъ дар саҳни қасри фарҳанги ҷамоати деҳотӣ ба номи Ҳайдар Усмонови ноҳии Бобоҷон Ғафуров беш аз 100 нафар ҳунармандонро гирди ҳам овард. ҳунарҳои сабадбофӣ, созтарошӣ, оҳангарӣ, заргарӣ, кашидадӯзӣ, сӯзанӣ, атласу адрасбофӣ ва матоъҳо бо духту тарҳи хоса, ҳар гуна армуғонҳо, расму нигораҳо пешниҳод шуд, ки бозгӯи эҳё ва рушди ҳунар шавқу завқи онҳоро дар такмили ҳунар нишон медиҳад. бо занҳои хонишин касби аҷдоди падару модаримонро аз нав эҳё карда ҳамин қадар омӯхтем. бо дастгирии шуғли аҳолии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳунарҳои миллӣ дорем, ки дар он ҷо ҳам занҳои хонишинро ба кор ҷалб карда соҳиби шаҳодатнома ва ҷои кор таъмин карда истодем. озмуни ҳунар беҳазар бо мусоидати ҷоии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва раёсати меҳнат ва шуғли аҳолии ноҳия ташкил ёфта, ҳунармандон зимни пешниҳод ва муаррифии ҳунари хеш ба аҳли намоишгоҳ таъкид доштанд, ки бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба рушди ҳунармандӣ, эҳёи ҳунарҳои миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, ба ҳунармандон тақдими грантҳои давлатӣ, як қатор имтиёзҳо дар фаъолият ба онҳо имконият фароҳам омад, ки дар такмили маҳорати худ навгониҳо дар иҷоди ҳунар омӯзиши ҷавонон кӯшиш намуда ба воситаи чунин намоишгоҳҳо ҳунари хешро муаррифӣ намоянд ва аз ҳисоби фурӯши маҳсулоти омодакардаи хеш даромад ба даст оранд. ҳунари ман сохтани асбобҳои мусиқӣ, як чанд солиси ман ҳамин асбобҳои сохтанаш ки машғул ҳастам. асбобҳои дутор, рубоб, тамбур, соз, доира месозам. талабгори асбобҳои мусиқӣ ки мо месозем худи хонандагони мактаби санъат, коллеҷи санъат, факултети санъат ё институти санъат ё берун аз ҷумҳурӣ ҳам харидор ҳастанд. сохта фурӯхта истодем. 50-60% бюджети оилаи мо аз пушти ин касбҳо. ман асосан бо гулдӯзии муосир машғул мешавам. ба занҳои хонашин бо шуғли аҳолӣ ҳамкорӣ намуда ба онҳо ҳунари худро меомӯзам. донистани ин барои ҳар як ҷавондухтари тоҷик зарур аст, зеро ки ҳунар беҳазар аст. дар намоишгоҳи ҳунар беҳазар бувад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷониби ҳунармандон беш аз 1000 ашё, матоъҳои атласу адрас, сабад, сӯзанӣ, гулдӯзию зардӯзӣ, кашидаҳои деворӣ, асбобҳои мусиқӣ, либосҳои миллӣ бо духти зебо, шинам, ҳар гуна армуғонҳо пешниҳод карда шуд ва ҳамзамон аз ҷониби Лисеи касбии техникии ноҳия, маркази таълимии калонсолон, номгӯи касбу ҳунарҳои зарурӣ, ки омӯзиши он ба ҷавонон зарур аст, муаррифӣ гардид. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 148 намуд ҳунарҳои мардумӣ мавҷуд аст, ки зиёда аз 6000 ҳунармандон кору фаъолият мебаранд. дар имрӯза озмуни ҳунар беҳтар аз зар бувад, 100 нафар ҳунармандон ҳунари худашонро пешкаш карда истоданд. ҷиҳати рушди ҳунарҳои мардумӣ таваҷҷӯҳи мақомоти иҷроии ҳокимияти ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бештар гашта истода, барои дастгирии ҳунармандон шуғли аҳолӣ 360 нафар шаҳрвандону занони хонишини бекорро соҳибкасб гардонида, соҳиби шаҳодатномаи тахассусӣ гардонда истодаем.
дар замони имрӯз низ ҳунари дастӣ ки бо завқу салиқаи баланд омода мешавад таваҷҷӯҳи сайёҳон ба армағонҳо бештар буда маҳсули кори ҳунармандон дар баробари муаррифии ҳунару фарҳанги миллӣ воситаи даромад ба ҳар шахси соҳибҳунар мегардад. ба таъкиди масъулин ҳадаф аз баргузории чунин намоишгоҳ бештар намудани майлу рағбати ҳунармандон, муаррифии ҳунари онҳо ва рушди ҳунару ҳунармандӣ мебошад. дар ҷанбаси чорабинӣ ба ҳунармандоне ки маҳсулоти хешро бо завқу салиқаи баланд омодаю ороиш доданд ва ғолиби озмун шуданд, сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳиб Бобоҷон Ғафуров тақдим карда шуд. бо роҳнамоию дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 15 ёдгории таърихии ҳудуди кишвар аз ҷумла 5 ёдгории шаҳри Панҷакент ба фиҳристи мероси ғайримоддии башарии ЮНЕСКО шомил шуданд ки яке аз онҳо ёдгории асрҳои 5-8 милоди шаҳри Панҷакент аст. тафсилоти бештар дар гузориши Далери Бузор. харобаҳои яке аз шаҳрҳои қадимии сарзамини тоҷикон, Панҷакенти қадими асрҳои 5-8 бо бозёфтаҳои нодир ва гаронбаҳои таърихиву фарҳангии худ кайҳост ки маълуму машҳури ҷаҳон гаштааст. дар доираи ҳамкориҳои судманд бо кишварҳои ҷаҳон бо дастгирии ҳукумати мамлакат аз ҷониби шарикон рушд барои ҳифзи ёдгориҳои фарҳангӣ, лоиҳаи барқарорсозӣ ва ҳифзи ин ёдгории беназири таърихӣ амалӣ гардида дар майдони вуруди ёдгорӣ маросими анҷоми ин лоиҳа баргузор шуд. дар ҷамомат аз ҷойгоҳу аҳамияти ин ёдгорӣ ва ҳамкориҳо ҷиҳати ҳифз, барқарорсозӣ ва таҳқиқ он ёдоварӣ намуданд. аз ҷумла гуфта шуд ки бо татбиқи лоиҳаи нигаҳдории мероси фарҳангӣ барои наслҳои оянда дар шаҳри қадимаи Панҷакент 4 иншооти муҳими он аз ҷумла маъбади оташпарастии асрҳои 5-6, боқимондаи девори асри 5, толори пазироии меҳмонон бо номи рамзии Рустамнома, девори мудофиавии Панҷакенти қадим таҷдиду барқарор шуда дар масофаи 2,8 километр ҳудуди ёдгорӣ панҷарабандӣ карда шудааст. сипас ҳайати иштирокчиён аз қисматҳои барқароршудаи ёдгорӣ ва осорхонаи Панҷакенти қадим дидан намуданд. зиёда аз 76 сол аст ки бостоншиносон дар харобаҳои Панҷакенти қадим ҳафриёд мебаранд. дар ин муддат Панҷакент ба яке аз марказҳои калонтарини омӯзиши бостоншиносии Осиёи Миёна ва ҷаҳон табдил ёфт. ҳоло онро олимон ганҷинаи таърихи тоҷик ва ба тариқи рамз Пампеи Осиёи Миёна ё Флоренсияи Хурди Шарқ меноманд. дар ҳақиқат ин мавзеъ шоистаи ин номҳои ифтихорӣ мебошад. ҳоло дар бораи Панҷакенти қадим садҳо асарҳои илмӣ навишта шудаанд ки оиди таърихи пайдоиши шаҳри қадима ва харобшавии он маълумоти дақиқ медиҳанд. Панҷакенти қадим дар таърихи омӯзиши меъмурии халқи тоҷик бозёфтҳои зиёд дохил кард. дар асоси ин бозёфтҳо исбот шуд ки биноҳо дар аввали асрҳои миёна дуошона, сеошона, балкондор, гумбазпӯш, тоқпӯш ва равоқпӯш буданд. ҳатто ақидае буд ки гумбазро гӯё ба Осиёи Миёна арабҳо оварда бошанд. бозёфтҳои меъмурии Панҷакент, Бунҷакат ва Кофирқалъа ин ақидаро рад намуданд. Панҷакенти қадим шояд ягона ёдгории таърихии мамлакат аст ки беш аз 77 сол боз пайваста таҳқиқ мешавад. ёдовар мешавем ки бо раҳнамоию дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли гузашта 15 ёдгории таърихии ҳудуди кишвар аз ҷумла 5 ёдгории шаҳри Панҷакент ба феҳристи мероси башарии ЮНЕСКО шомил шуданд ки яке аз онҳо ин шаҳри Панҷакенти қадим аст. ба феҳристи фарҳанги умумиҷаҳонии ЮНЕСКО шомил шудани ин ёдгории нодир худ далели мӯътамади таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат ба таъриху тамаддун, арҷгузорӣ ва муаррифии он барои ҷаҳониён мебошад. Далери Бозор, Хаём Ҷураев, шаҳри Панҷакент, Ахбор. мавзӯи дигар 1 май дар ноҳияи Данғара мусобиқаи байналмилалӣ оид ба парапланеризм ва воситаҳои парвози сабук барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дорӣ карда шуд ки дар он зиёда аз 100 варзишгар аз давлатҳои гуногун иштирок намуданд. 2 май дар шаҳри Душанбе маросими қуръакашии мусобиқаи Душанбе Гранд Слам 2024 бо ҳузури намояндагони Федератсияи байналмилалии ҷудо ва дастаҳои иштирокчӣ баргузор гардид. ёдовар мешавем ки дар ин мусобиқаи бонуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон 37 варзишгар намояндагӣ мекунад. шарҳи рӯйдодҳои варзишӣ дар таҳияи Раҳматшоҳ ёбед. як рӯз пеш аз мусобиқаи байналмилалии ҷудо Душанбе Гранд Слам 2024 маросими қуръакашӣ бо иштироки намояндагони Федератсияи байналмилалии ҷудо, Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, намояндагони дастаҳо ва рӯзноманигорони дохилию хориҷӣ баргузор гардид.
ба ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон дар ин чорабинӣ 37 варзишгар 28 мард ва 9 зан дохил шудаанд. дар рӯзи аввали мусобиқа варзишгарон дар вазни 60-66 кило байни мардон, 48-52 ва 57 кило байни бонувон баргузор мегардад. дар вазни 60 кило мерзод суфиев дар даври аввал озод аст. дар даври якум ҳамчунин дар ин рӯз муҳаммад солеҳ қувватов бо намояндаи ҳиндустон Ядов Виджай Кумар вомехӯрад. ҳамчунин Ҳақдод Гулов намояндаи тоҷикистон бо намояндаи Кипр Христо Дулдес қувозмоӣ мекунад. намояндаи дигари тоҷикистон Муҳаммад Маҳмадизод бо намояндаи ҷумҳурии мардумии Чин Чу Дик Дат сабқат менамояд. дар вазни 66 кило дар даври якум Обид Ҷебов озод аст. намояндаи тоҷикистон бо Боҷони Муқаддир бо Иван Чирних варзишгари бетараф сабқат менамояд. ҳамчунин дар ҳамин вазн Ёсин Бобокалонов аз Тоҷикистон бо Абрек Нагучев варзишгари бетараф вомехӯрад. ва ҳамчунин Муллораҷаб Халифаев аз Тоҷикистон бо Сетес Мартин аз Олмон қувозмоӣ мекунад. ҳамчунин дар вазнҳои 48, 52, 57 кило Райҳона Розиқова, Мадина Қурбонзода, Аҳлия Муминова, Насиба Карликова, Фазилат Гулбоева, Раҳмия Ханҷарбекова дар сабқатҳо иштирок мекунанд. солҳои охир дар мамлакат ба намудҳои техникӣ ва экстремалии варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. дирӯз дар мавзеи хуранзамин ноҳияи Данғара мусобиқаи байналмилалӣ оид ба парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки Тоҷикистон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. дар он зиёда аз 100 варзишгар аз давлатҳои Осиё, Аврупо ва Амрико, аз ҷумла Арманистон, Беларус, Қозоқистон, Чин, Аморати Муттаҳидаи Араб, Русия, Туркия, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохилу хориҷ иштирок намуда, пеш аз оғози чорабинии варзишӣ бо намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ ва гушоҳои варзишӣ шинос шуданд. Зовут меня Лосев Дмитрий Александрович, я из Беларуси. Очень рад тому, что могу присутствовать здесь на соревнованиях и лицезреть эту всю красоту, потому что у нас совсем другая, совсем другие у нас рельефы. Вот здесь все условия созданы для того, чтобы летать и чувствовать себя птицей. Мы занимаемся парапланеризмом в дисциплине точность приземления и приехали сюда показать свое мастерство. Опять же, попробовать посоревноваться и даже победить всех своих соплеменников, так сказать. Вот, очень рады тому, как нас встречают. Это даже удивляет, насколько все это радушно, насколько все это от души, с улыбками и прямо с колоритом таким местным. Поэтому всем организаторам спасибо. И надеюсь, это будет далеко еще не последний раз, чтобы мы каждый год встречались. Меня зовут Давид Вершки, мы приехали командой с Казахстана. Сейчас идет третий раунд, как видите. Пока результаты, сложно судить, потому что мы ожидаем провести 12 раундов, но на данный момент на первом месте идет пилот с Казахстана, на втором или третьем идет пилот с Беларуси. Приехала с 4 стран команды, получается, с Таджикистана, с Узбекистана, с Беларуси, с Казахстана. И надеюсь, что все пройдет безопасно. Погода предвещает нам хороший день сегодня. И думаю, что мы проведем где-то 12 раундов сегодня. Организуем соревнования у нас в Казахстане. И наши друзья с Таджикистана позвали нас, пригласили поучаствовать и помочь в организации этого мероприятия. И надеюсь, что в следующие года мы тоже будем приезжать к вам. Нам очень нравится здесь, очень душевно встречают. гуфта шуд ки намуди варзиши парапланеризм ва воситаҳои парвози сабук яке аз намудҳои маъмул ва дӯстдоштаи мардум маҳсуб меёбад ки кумитаи кор бо ҷавонони варзиш дар якҷоягӣ бо кумитаи миллии олимпии мамлакат ва федератсияи миллии парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки Тоҷикистон барои рушди баъдаи он ва дарёфти чеҳраҳои нав ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тамоми тадбирҳои заруриро меандешад. илова карда шуд ки тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз рукунҳои арзишманд ва муҳимтарини ҷомеа барои тарбияи насли наврас
ва инсон ба ҳисоб меравад. Я Абдулло Хайруллоев, председатель Федерации парапланеризма и сверхлегкой авиации. В прошлом году мы провели международные соревнования на Кубок столицы города Душанбе при поддержке мэрии. В этом году мы приподняли статус проведения наших соревнований и провели 2 соревнования. Это по кросс-кантри, то есть маршрутные полеты, и на точность приземления. Но в этом году у нас статус немножко приподнят, и уже на Кубок президента Республики Таджикистан. Участников много у нас. ҳадаф аз баргузории ин мусобиқаи байналмилалӣ пеш аз ҳама маърифии шойистаи фазову имконоти хуби варзишии ҷумҳурӣ ва рушди варзиши парапланеризм буда барои кашфи чеҳраҳои нав дар ин самти варзиши экстремалӣ мусоидат менамояд. ҳамун замон пеш аз оғози мусобиқаи байналмилалии тариқи ҳавопаймо гурӯҳе аз варзишгарон 500 метр баландӣ ҷаҳиш бо парашют анҷом дода дар фазо парчами миллиро парафшон намуданд. ёдовар мешавем ки планеризм намуди варзиши фароғатӣ ва ҷалбкунандаи парапланҳои сабук озоду беалвоҷ бесохтори асосӣ парвоз мекунанд. бинандаҳои азиз, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. шаби хушу рӯзгори осоишта насибатон бод. хайр, сарбаланду муваффақ бимонед.